ба он нигоҳ накарда ки ҷаҳони имрӯзаи мо чӣ қадар пешрафтагиай. Асри техникаву технологияе ки имрӯз ба пага искусственный интеллект ҷаҳона управлят мекунад, лекин боз дар кураи замини мо ҷойҳое ёфта мешавад ки аз ҳамада одами ҷасуртаринда памперс лозим мешавад. Дар дидани баъзе чунин ҷойҳо хуни шумо ях мекунад, а дар дидани баъзеош просто метонем ки девона шин. Ҳамада салом алейкум. Хуш омадем ба канали Асим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман чунар вақта Муҳаммад Шарипов. Имрӯз тамошо мекунем аз ҳамада ҷойҳои даҳшатноки кураи замина. Видеои страшилка хостен? Марҳамат, на танҳо страшилка, а балки страшилкае ки реалне вуҷуд дорад. ва ҳоло бародаро, ҳамаи шумо ҳушорен, ягон кас девона нашидай баъди тамошо кардани ин видео, яъне ки дар аввали видео пака имконият ҳастай. Ма ба шумо совет метам ки метонен дар шуғли дӯстдоштаи хитон пул кор кунен, яъне ки ин маълумот танҳо барои мухлисҳои ҷанговару бозингароай. Агар ки ту гадат карда бутонӣ ки кадом ҷанговару бозингар дар бурду бозии дар пеш истодаш ғолиб мешавад, ту дари тавонои худ метонӣ пул кор кунӣ. Тавоноиро аз даст додан дар кор нест. Ссилкае ки дар комментарияи видео закрепит кардагаи ту метонӣ ба воситаи ҳамин сайт гузашта дар сайт регистратсия кунӣ, ҷанговар бозингари дӯстдоштаи хита интихоб карда дар бурди ӯ пул кор кунӣ. Ва фаромӯш накӣ дар вақти поли регистратсия кардан ту метонӣ ба промокоди канал бонус ба даст биёрӣ. Ссилка барои регистратсия кардан ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария степлер кардагиай. Беморхонаи рӯҳии Байбери, Филадельфия. ин беморхона маъшҳурай ҳамчун беморхонаи аз ҳама даҳшатнок ва бадбахттарин. яъне ки барои чӣ ин ҷо аз ҳама даҳшатноктаринай? Барои он хотире ки изначална ин ҷора ҳамчун ферма тайёр мекунанд ва баъдан ин ҷо мубаддал мегарда барои ҳамчун ҷое ки аз ҳама беморҳои сахттарини рӯҳиро ки дар дигар беморхонаҳо ғур аллакай ҷойгир карда намешуд, ба ин ҷо мефиристоданд. акнун тасаввур кунем ки ин одамо чӣ гуна одам буданд. Беморҳое ки дохили ин беморхона мешуданд, агар ки ира беморхона номида бошава, аллакай ӯҳо ягон хел шанс надоштанд ки дигар аз ин ҷо мебароянд. фаромӯш кардан дар кор нестае ки дар миёни асрҳои 20 шумораи беморҳои рӯҳӣ хеле ҳам бисёр буд ва маҳз дар ҳамин вақт ин беморхонае ки дар аввал ферма буд хеле ҳам машҳур буд. лекин ба ҳама ин нигоҳ накарда, беморҳое ки аз ҳамада корҳои даҳшатноку ҷиноятҳои сахттарини бераҳмона кардагиянд, ин беморхона имконият надошт ки бо во рафторҳои оддӣ кунад ба мисли ки дигар беморхонаҳо мисли дигар беморон мекунанд. яъне ки па сути ё на танҳо бемор буданд, боз ба ғайр аз беморишон ҷинояткорам буданд. аллакай шумо фаҳмидед ки чӣ гуна одам буданд. Коргарои беморхона баъди аз кор баромаданшон аз сабабе ки дигар тоқат намекарданд, нақл мекунанд ки ин одамое ки дохили ин беморхона кардагиянд, ба он нигоҳ накарда ки аз ҳама даҳшатноку хатарнок буданд, аз тарсу аз хунукира лӯб-лӯч ба якдигаришон мечаспиданд ва бачокошон набоша дар ҷошон холӣ мекарданд. далнияку ближниякшон ардоша. ҳозир шумо фикр мекунед ки чӣ гуна одамо дар ин условия метавонанд ки кор кунанд. бале одамое буданд ки аз кор мебаромаданд, тоқат намекарданд, лекин бисёриҳоишон ки дар оҷа як амр кор мекарданд, ӯҳо махсус одамое буданд ки барои чунин условияҳо ҷидо карда шудагӣ буданд. яъне ки ӯҳо худшонам па сути хунсард буданд. фақат фарқи ӯ аз ин беморҳо дар он буд ки ӯҳо вайрон набуданд. хатияи хеле одаморо ма наметавонам нормалӣ ҳисоб кунам, но нисуд. акнун гап мезанем дар бораи интервюҳое ки худи беморҳо гап мезананд. беморҳое ки дар ин ҷо қарор доштанд мегӯянд ки моҳош қатъӣ бо занҷир дар крават бастагӣ буданд. а баъзе беморҳое ки камтар хулиганӣ мекарданд, ӯра як намуд муҷозотҳое мекарданд ки дар ақли одам туғри намегирад. барои тасаввур кардан ҳоло шумо мумкин бугем ки не Муҳаммад брат, вой май бад кардӣ. агар ки ма ишагум дар шумо чӣ? як беморе ки слишком бесари бад буд пораш мекунанд ва дар территорияи ҳамун беморхона мегӯронандша. шахсе ки ин корро анҷом додагиай то ҳоло ёфта шудагӣ нест. акнун тасаввур кардем шумо ки чӣ гуна нисбати ин беморҳо рафтори даҳшатнок буд. бисёриҳо ҳатто мегӯянд ки рӯҳҳоро медиданд дар территорияи беморхона, рӯҳҳои ҳамун одамоеро ки дар натиҷаи азобу шиканҷаи хеле ҳам сахти даҳшатнок аз олам чашм пӯшидагиянд ва рӯҳи ӯ ором нест. ба он нигоҳ накарда ки дар давоми як чанд сола шахсое ки зери азобу шиканҷа қарор доштанд дар ин беморхона муроҷиат мекунанд ба властҳо, ягон кас ягон эътибор наметавад. танҳо дар охири солҳои 90 дар рафти хеле ҳам таҳқиқоти ҷиддӣ кислидователо
ба ҳайрат меоянд ва доклад мекунанд ки чӣ воқеаи даҳшатнок ва антисанитария дар ин беморхона рух метавад. властҳо ба хулосае меоянд ки иҷора маҳкам кунанд. солҳои дароз бинои ин беморхона холӣ боқӣ мемонд ва ҷои ритуалгузаронии сатанистову ҷодугарон мешавад. бале ин ҷо барои сатанистҳо хеле ҳам ҷои мувофиқ буд, барое ки дар инҷа ба фикрам беғайр аз сатана ҳеҷ кас дигар управлят намекард. аз ҳама даҳшатнок, ғайриоддӣ ва ҷолибу қадимтарин ин дини вуду аст.